Таги хок кандему, ина дар шуштему. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Кира камтарак намакш пош, намакш пош. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Салом алейкум ба ҳамаи тамошобинони YouTube, ба ҳамаи подписчикони канали Аҷоиб ТВ. Ба хоҳиши бисёри подписчико имрӯз мерем насиб боша Қумсангир. Короче, исусу то мехӯрем, ҳамҷора съёмка мекунем. Бачаҳои Қумсангир лайка фаромӯш накунед. Видеоро то охир тамошо кунед, иншоалло ки барои шумо маъқул мешавад. Ҳозир дар ноҳияи Дӯстӣ рафтестем. Баъди як соат иншолло ки ҳамҷода мерасем ва давоми видео иншолло аҷоибот мешавад. Хуб, бародаро, дар Ишбек Сатор расидем. Иншолло ки инҷа мерем тарафи Қумсангир. Ҳозир ҳамҷа дар заправка омадагиам, як мошина камтар заправка кунем. Дальше тамошо кунем, иншолло ки раҳбар съёмка мекунем, интересно мешавад. Салом алейкум бародаро, ина Қумсангир дар ҳастем, дар бозорча Қумсангир қарор дорем. Инаи бародар вақте ки студент будем дар шаҳри Қӯрғонтепа дар донишгоҳи Носири Хусрав мехондем, дар як ҷо 3 сол ё 4 сол дар як ҷо короче ёнаги када гаштагӣ. Короче, экономист хонда омада ина хеле тои инсон шудагия. Та саволча Салом алейкум. Ой, сарбозҷон, тинҷӣ хубӣ? Чӣ чӣ бало зад байтари корро саркор гирифтӣ? Чӣ хайр, кор маъқул шуд, бача ёшест, барои як мардам. Барои як мард мегӯянд чун ҳунар кам аст. Ҳунарҳоро бисёр кардестӣ? Ай мешава. Деҳқонӣ ҳам дорӣ деҳқонӣ? Деҳқонӣ ҳам дорем. Хай ку гап зан чӣ дорӣ деҳқонӣ? Ай деҳқонӣ дорем, пиёз дорем, лимон дорем. Майда чайда любой чи ҳаст. Майда чай. Шиша соз кардӣ аку? Ира батареяш вайрон буд, батарея нав шуд. Чанд сум дай батареяш? Батарея оригиналаш 50 сум. Ав одам чанд сум мегирӣ? 50 сомон мешавад. Не охи, батарея худаш чанд сума, чанд сум фоида дидеси ту? Батарея худаш 35 сум, ай ҳат мақсад ай душанбе харидан то иҷора часпонам 15 сум мешавад. 15 сум мақсад ахиро. Мешавад. Кай бихебре. Касе ҳам бачаҳо кам мешиноса? Лайк монад. Лайк авижка. Каналаш дар YouTube GSM TG. GSM TG короче, хай ссылкаша пилкаша мепартем. Программисти Хумсангир. Бачаҳои Хумсангир нарчилика фаромӯш накунед. Стадион ай дасти рост. Тараф стадион наози? Инҷа вокзали ноҳияи Хумсангир. Ози нав шудагаи? Ой, не, ай тарафи дасти чап I love you Ҷайҳун айсондан. Ку? Хайрабги. Ина вокзали Хумсангир. Ина тараф таксиё мефистанд. Я вокзал. О бародарои нарасидем ноҳияи Ҷайҳунда, короче Хумсангирда. Қатъи наи бародар рафтестем. Дар сари заминое. Дар сари замино, короче замини ай тарафи дасти чапмон замини сабзӣ вақти чиндан шаёзӣ. Вақти чиндан шай. Ай тараф чӣ? Ай тараф заминои пиёзанд. Биёина пиёзкория тамошо кунед. Дар инҷа чанд қа пиёз дорӣ? 1 гектар пиёза. 1 гектар пиёз. Ҳам 1 гектар пиёз чанд чӣ қадар маблағ сарф мекунед? Инҷа ай замин то расходои дору то чиндан то ҳамаша мешавад то 25 000 сомона расход мешавад. Дар 2 гектар замин? Дар 1 гектар. Дар 1 гектар то 25 000 сомон расход мекунем. Баъд чанд кило пиёз мегирӣ? Ана аз 1 гектар аз 40 то 50 тонна пиёза мегирем. Ҳосили хубмон киптия то 50 тонна мегирем. Ози амира кадом моҳда пиёза масалан истеҳсол мекунед? Пиёза мо ҳами пиёза ай пештар бигӣ чӣ хел пиёз хушрӯ ай. Пиёза ина пиёза гир чӣ хела ҳами пиёза мо 20 сентябр корида будем. Ба ахирои апрела мешава пиёз. Ахири апрелда аллакай ба фурӯш мебурад. 25 апрелда ба фурӯш мебурад ҳами пиёз. Ҳамин сол хай ози соли оянда худованд худаш медонад чанд сом мешавад. Ҳамин сол килои пиёз чанд сум фурӯхтед? Килои пиёз арзони аз пасташ 1,5 сомон то 2 сомону 20 дирамира фурӯхтанд мардам. Навози омадем ба сари замини сабзира тамошо кунед. Сабзира короче об додестанд. Хуб акай деҳқон дар бораи ҳами деҳқонии сабзӣ метавонӣ маълумот дода? Дар бораи сабзӣ чӣ маълумот диҳем? Хай масалан ҳаминҷа шумо чанд гектор сабзӣ доред? Инҷа 1 гектор сабзӣ аст. 1 гектор сабзӣ? Бале. Дар ҳамин 1 гектор сабзӣ хароҷот мекунед, мисол чанд сум сарф мекунед? Ин замини худмон нест, бигем аренда мегирем. Ҳамин замин ай харидарш то коридан расходи ҳамаш то боркунӣ ҳамаш 20-25 ҳазор сомон расход мекунем. Дар 1 гектар замина? Баъд чанд тон сабзӣ истеҳсол мекунед, мегиред мисол? Мегирем 50, агар наз, агар ҳосили наз зиёд 50 тонна мегирем. 50. Агар бо хушрӯтар шавад то 60 тонна мумкин. 60 тонна мешавад, бале. Баъд ҳами дар вақти ҳами сезон 1 кило сабзӣ чанд сомона? Дар вақти сезон ҳозир айни ҳол 80 дирам, 90 дирам ҳозир то 1 сомона. 1 сомона даруни замин гирифта аст. Омада инҷа дар бозор реза кардагиш 2,5 сомона. Оптовӣ То 1 сомон ози аз замини мо гирифта бурда истоданд. Хуб, беҳтарин. Ку як тара канда бинем чӣ хел аст сабзӣ. Ози мо ина овош мондем барои чиндана, ина сабзиро вехша бинем. Агар кандаш шавай қа сахттара вехш. Ина сабзӣ. Ха иш майдатара не ки. Майдаш аю. Ин майдаш не калонам дорад ина бине сабзиро. Ку. Ам мешава ози анҷа хурда. Бале, албатта мешава. Сабзӣ пятёрочка ман. Хуб бародаро, як дона сабзиро чинем, хай туа мазаша мечашем. Чӣ хелай? Ай сари замин хел дар ягон бозор як ҳафта истодагӣ нест. Навай таги хок кандему, ина дар об шуштему. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Анайтарин сабзиро бар ош ку, баъд мегӯӣ ки ош хӯрдам. Ӯ бозорро намедонӣ, Худованд худаш медонад ки чанд рӯз дар оҷа истодагиай. Баъд ту мехарӣ, мебарӣ. Бачаҳои Қумсангир кадоме зимини сабзӣ дора, анам тари хӯрдани сабзиро хомша дӯст медора, ҳатман дар комментария ҳамин як ҷоата бинависа ки ҳамин сабзии хушрӯи бамаззаи ватаниро дӯст медорому ёд кардам. Мо мерем дарши тарафи лимонто. Короче бародаро, на як лимонхона омаде медроим ози. Анҷа лимонтои навниҳол дора, марҳамат тамошо кунед. Дуюм сол шуна? Дуюм сол. Дабар дуромада на. Чанд дарахта ака инҷа? 65 дарахт. 65 дарахт. Чанд сол шида ми ҳосил метия? Яки нави на якум сол шуд. Якум сол шуд? Ду сола ам ё дар транше шундаги, наиҷаде. Якум сол шуд ки дабар дабар дуромада. Не. Зар шуда. Дарахт баланд шид, бобам та ҳосилаш бисёртар мешавад. Баъд ака ми лимон та як килоша чанд сум мегиранд аз шумо? Кило ҳозир арзон шудааст, 5 сомон гирифта истанд. 5 сомон? То 10 сомона мумкин е ки бихезанд. Ай 5 сом бояд агар қимат то 10 сомона мешавад? То 10 сомона, аки одаме ки захираш кунад бо зимистон фурӯшаш, зимистона бо баҳорӣ қиматтар. Ака ҳозир ами мешавад ки бигирӣ буфурӯшишу? Ҳозир чияи нигаҳ ки сирх лимона на ҳозир зард шудааст, баъд и сирх мешавад. Бояд ҳам хел сирх шавад. Товар неви дошта боша, мегиранд, мебаранд. И камтарига сабр мекунад, 2 ҳафтаига зард мешавад, сирх мешавад. Баъд ака мисол ай ами чанд дона дарахт дорем гуфтем? 65. 65 дона дарахт. Шумо тақрибан гуфта метавонед ки чанд килограмм лимон мисол айҷа истеҳсол? Мумкин 100-200 кило шавад, 200 кило да примерно. 100-200 кило. Ман солои оян дарахт баланд кишид, ами гирифтан зои чидан. Ман нигаҳбинам мебарам, пурра вақтша мети, дорура мети. Хуб бародаро, ин ами акамон ҳам хел ба парвариши лимон машғулай. Дар ҳамҷа 65 дарахт дора. Якум солае ки лимонҳо ҳосил додиста, ака ҳам хел? Бале, бале, бале. Якум сол. И дуюм солае ки дар транше шундагӣ шуд. Дуюм солае ки ниҳол дар ҳамин транше ҳасту, якум солае ки ҳосил метиҳад. Ин лимон сурх лимон хай бояд ки и ҳозир пухтагӣ нест, а? Не, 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 ҳозир зард, зард. Зард бояд сурх шавад ки ҳами вид дар бозор хушрӯ бирава, ҳам хел? Товарный вид дошта бошад. Аз 65 дарахт бояд ки тақрибан 200 килограмм лимон бояд шумо истеҳсол кунед, ҳам хел? Имсолашо мумкин е ки мумкин хай зоитарам бошад. Ҳозир бародаро як дона лимон та ҳозир ҳамҷа мегирем. Рости гап ман лимон та надидам, чӣ хел ира дарахт мекунанд намедонам. Ҳамин таваккал ба Худо гирифтемш. Пӯст мекунанд ё ҳамхел мекунанд? Чор прашку ҳама витамин С дар пӯст шавад. Ва шиштан дар кӯра бояд. Мекунем. Биги ака худо. Не, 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 шумо ба ҳазир ҳафт таркем. Гирем. Беҳтарин. Кира камтарак намакш пош, намакш пош. Намакач. Эй, ана. Ё пеш биги. Иҷа, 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 иҷа аввал. Аҳа, аҳа. Ака. Бисмиллоҳир Раҳмонир Раҳим. Ё марам ги бача. Бисмиллоҳир Раҳмонир Раҳим. Агар даҳанаш об гирифт, нарчика фаромӯш накунам. Бестаи сир шава, бу чанд та ширинтар мешавад. Ози тируштар ай, бу ширинтар мешавад. Ози хушрӯ расидагӣ нест. Бачаҳои Қумсангир ҳатман фикртонро дар комментария бинависед. Ниҳоли дуюм посёлка. Дуюм посёлка? Ами ёй гирифтагие ку амира. Ку ба камера чира ами атадна бичоше. Ки даҳанам об гирифт. Даҳани камерачи ош кун. Хуб бародаро, ҳамин вақтҳои охир бисёри одамо менавистанд лимонтои Қумсангира рафта ба навор бигӣ. Ина омадем, агар тарафдор бошем бародаро, бо оянда дигар ноҳияҳо мерем. Мумкин як ҳафта дар як бор бо дигар намуд зироатҳоро съёмка карда барои шумо нишон медиҳем. Ин видео буд барои тамоми тоҷикҳои мардуми ғариб ва аславной барои бачаҳои Қумсангир. Худованд ҳаматан нигаҳбон бошад, дар ҳаққи мо дуо кунед. Хайр дар паноҳ.